дар сарҳади байни тоҷикистону қирғизистон боз тирпаронӣ шуд. ҷавонзани сокини Исфара захм бардошт. бар асари тирпаронӣ дар сарҳади байни тоҷикистону қирғизистон як ҷавонзани сокини Исфара захмӣ шуд. бархилофи созишномаҳои қаблан ба имзо расида, шаҳрванди қирғизистон Соат Бахтибеков сокини ҷамоати деҳоти Оқсой ба сӯи шаҳрванд Шукрона Шариповаи 25-сола сокини ҷамоати деҳоти Чоркӯ тир кушод, ки дар натиҷа ӯ аз қисмати рости баданаш захм бардошт. хабар дода мешавад дар изҳороти маркази матбуоти қӯшунҳои сарҳадии Кумитаи давлатии амнияти миллии Тоҷикистон гуфта мешавад, ҷавонзани ҷароҳатбардошта коргари бригадаи рақими 14-уми тухмипарварии ҳамин ҷамоат мебошад. ин амали ихфоангезонаи сокини Қирғизистон нишонаи кӯшиши ба таври сунъӣ ноором кардани вазъият дар хати сарҳади давлатӣ арзёбӣ мегардад, ки метавонад вокуниши ҷавобиро аз ҷониби сокинони назди сарҳадӣ дар ин минтақаи ҳассос барангезад. таъкид мешавад дар изҳорот. тибқи маълумоти маркази матбуот, айни замон Шарипова дар ҳолати миёнаи вазнинӣ дар бемористони шаҳрӣ бистарӣ шуда аст. мақомоти дахлдори ҳарду кишвар дар маҳалли ҳодиса қарор дошта, ҷиҳати ба эътидол овардани вазъ миёни аҳолӣ корҳои фаҳмонидидиҳӣ гузаронида истодаанд. зикр мегардад дар изҳороти Кумитаи давлатии амнияти миллӣ. дар ҳамин ҳол дар бораи сабаби рух додани муноқиша ва бо кадом сабаб ба сӯи Шарипова тир кушодани шаҳрванди Қирғизистон маълумот дода намешавад. ёдрас мекунем, ки 24 май дар ҷамоати ворухи шаҳри Исфара низ дар марзи Тоҷикистону Қирғизистон муноқиша рух дода буд. он замон Кумитаи давлатии амниятии миллӣ хабар дода буд, ки чӯпонҳои қирғиз вориди қаламрави Тоҷикистон гардида ба муноқишаи навбатӣ бо сокинони назди марзии ҷумҳурии Тоҷикистон даст заданд. ҷониби қирғиз ба маҳалли ҳодиса қувваҳои иловагии сарҳадбононро сафарбар карда, ба сӯи сокинони бесилоҳи деҳаи пули Офтобрӯя аз эроқи оташфишон тирпаронӣ намуд, ки дар натиҷа сарбози қатори Давлатёр Зоҳирови 19-сола аз пояш захм бардошт. хабаргузори Акипресс бо истинод ба маркази матбуоти хадамоти сарҳадбонии Қирғизистон навишта буд, ки шахсони номаълум аз ҷониби Тоҷикистон ба тирпаронӣ ба самти сарҳадбонони қирғиз оғоз карданд. Тоҷикистон ва Қирғизистон 976 километр марзи муштарак доранд, ки танҳо 504 километри он аломатгузорӣ шудааст. ҳамзамон 472 километри дигари сарҳади давлатии миёни ду кишвар номуайян боқӣ мемонад. ин ҳолат боиси баҳсу муноқишаҳои зиёд миёни сокинони минтақаҳои назди сарҳадӣ мешавад.